ба шӯъбаи вазорати корҳои дохила дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ аризаи ду ҷавонзани 20-25 ва марди 32-солаи сокинони шаҳри Душанбе ворид гардидааст, ки зани 32-солаи сокини пойтахт тавассути шабакаи интернетии WhatsApp бо роҳи фареб ба боварияшон даромада аз онҳо ба воситаи ҳамёни электронии бонкии Алиф Моби 200 000 сомонӣ гирифта ваъда додааст, ки аз шаҳри Дубай, Имороти Муттаҳидаи Араб барояшон либосҳои занона, атриёт ва телефонҳои мобилиро бо нархи арзон равон менамояд. Номбурда ваъдашро иҷро накарда, аз ин маблағ 24 500 сомониро баргардонида, боқимонда 175 000 сомониашро ба манфиати шахсияш сарф намудааст ва бо ин кирдораш ба ҷабридидагон зарари калони моддӣ расонидааст. инчунин ҳангоми гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия муайян карда шуд, ки ҷавони 25-солаи сокини ноҳияи Зафаробод моҳи майи соли 2022 бо роҳи фиреб ба боварии марди 56-солаи сокини ҳамин ноҳия даромада, хонаи истиқоматиаш воқеъ дар ҷамоати диёти ҷомеи ноҳияи Зафарободро 200 000 сомонӣ нархгузорӣ намуда, 103 900 сомониашро гирифтааст. гумонбаршаванда такроран моҳи сентябри соли 2023 хонаи истиқоматии мазкурро ба шахси дигар ба маблағи 295 000 сомонӣ фурӯхтааст. ба ҷабридида бошад ба маблағи 103 900 сомонӣ зарари моддӣ расонида, то ҳол маблағи мазкурро барнагардонидааст. нисбати гумонбаршаванда бо моддаи 247 қисми 4 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон бо иттиҳоми қаллобӣ ба маблағи бузург парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида тафтишот идома дорад. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилаи ду дар ноҳияи Фирдавсӣ аризаи директори ширкати шаҳри Дурахшон ворид гардидааст, ки шахсони номаълум 7 майи соли 2024 шабона бо роҳи пинҳонӣ ба корхонаи мазкур даромада, аз он ҷо 319 500 сомониро дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб заданд. ҳангоми гузаронидани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия муайян карда шуд, ки ин ҷиноятро мардони 27, 36 ва 37-солаи сокинони ноҳияи Рӯдакӣ содир намуданд. инчунин зимни баргузор намудани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия ноболиғи 16-солаи сокини шаҳри Душанбе бо гумони содир намудани ҷинояти дуздӣ дастгир карда шуд. гумонбаршаванда 3 майи соли 2024 рӯзона ҳангоми дар кӯчаи Маҳмадалӣ пойтахт қарор доштанаш бо роҳи пинҳонӣ ба дохили автомашинаи тамғаи Honda Starex, ки ба марди 33-солаи сокини шаҳри Душанбе тааллуқ дорад, ворид шуда, аз дохилаш як ада телефони мобилӣ, корти миллӣ дар тавозунаш 420 сомонӣ ва 2100 сомониро дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. зарари расонда шуда 3520 сомониро ташкил медиҳад. аз рӯи ин ҳодисаҳо тафтишот идома дорад.